ассалому алайкум бинандагон тамошобинони азиз. имрӯз дар ҷамоати деҳоти Сангор хушбахтӣ ҳадду канор надорад, хусусан дар деҳаи Хирс. сокинони ин деҳа чанд вақт боз талош доштанд ки як пуле бисозанд барои гузар аз дарёи Хингоб. хушбахтона имрӯз ин пул ба истифода дода шуд. имрӯз рӯзи кушодашавии пули деҳаи Хирс аст. ҳоло бошад мардум метавонанд тавассути ин пул бо мошинҳои сабукрави майда гузаранд. дарозии ин пул 96 метр буда бо троси 32 ва оҳангҳои ғафси давраи советӣ сохта шудааст. оҳангҳои ғафсро гуфтанд ки аз бозорҳо ҷудо карда, кофта ҷудо карда овардем. тахтаи болои пул бошад аз сирак аз сафеддорҳои маҳаллӣ тахта зада оварда маҳкам карданд ва болои ӯро бо равғани мошин автоли корфармидашуда, яъне отработка коркар карданд ки тахтаҳо напусанд. ҳоло ҳам камтар кори дигараш мондааст, лекин корҳои асосиш ба анҷом расиданд. баландии ин трубаҳо 5 метр ва паҳноии пул зиёда аз 2 метр ҳаст. ва чун ҳамеша бе парчами Тоҷикистон намешавад. парчами Тоҷикистон рамзи давлат, рамзи Тоҷикистон. дар ноҳияи Сангор ё ки собиқ ноҳияи Телдара аз замони шӯравӣ то ҳозир ягона пуле ҳаст ки ҳамин тариқ сохта шудааст. бо ёрии мардуми деҳа, бо ёрии бародарони муҳоҷир. Я бародаро, хушвақтона ба хушвақтӣ ва болои пули деҳаи Хирс заштесем. беҳад кори мардума осон кард. намешид ки 5 километр 10 километр пиёда бирай ё ки ба ягон мошин дигар бирай, боз биёй ба ҳамин ҷара. я болои пул рафтаистем. пулам пули бақувват, тросаш бақувват, оҳанои бақувват, мардумаш мардуми бақувват ки ҳамин пула соз карданд. ва инчунин шахсони саховатманде ҳастанд ки дастгирӣ карданд. аз ҷумла Қиёматдин Хоҷаев, Муталиб Шехов, Давлатшоҳ Шехов, Карим Ҳасанов ва дигарон ва умуман мардуми ҷамоати деҳоти Сангор, ноҳияи Сангор хеле дастгирӣ карданд. зинда бошанд, раҳмати калон ба онҳо мегӯем. сохтмони ин пул таҳти роҳбарии сокини деҳаи Хирс акай Нуруддин бо усулҳои акай Давлат Хоҷаев сохта шудааст. ва саҳму ҳаракатҳои ин ду мард бебаҳо ҳастанд. ҷони асосӣ ҳам акай давлат ҳамин гап мезанем. хай имрӯз сӯ рӯзи хурсандӣ аст ки орзуи чандин солаи ҳамин мардуми Хирс, ҳамин водӣ ҷомаи амал кушид. набод ташаббуси ҳамин раиси маҳалла Нуруддин Шехов аз сӯби саҳми мардум, аз сӯби саҳми шахсони алоҳидае ки дар ҳамин водӣ зиндагӣ доштанд ва дар хориҷ ҳам зиндагӣ мекунанд, дар муҳоҷират меҳнатӣ мебошанд, аз ҳамин пулҳои сохта ба истифода дода шуд. мана ин дари саҳми шахсони алоҳида Қиёматдин Хоҷаев, Карим Ҳасанов, Нусратлоҳ Раҳимов ва чанди дигарон бисёр калонанд. ин аз сӯби саҳми мардум бо меҳнати ҳалолшон, аз сӯби шахсоне ки дар ҳамин водӣ зиндагӣ мекарданд, омаданд дар ин пулот меҳнат карданд. ҳамин совет қишлоқ, ҳамин хештабор, айфан то ларун то ҷуро ҳамаш акай давлат саҳмзоранд дар инҷа меҳнат карданду имрӯз мана ҳамин орзуи ҳамин чандин солаи ҳамин мардуми водӣ ҷомаи амал кушид. шодашавиша ҷашн доштанд. мана хуроб инҷоқ намешавад. инҷоқ мактабиш вайрон, авидаш вайрон. ҳамин шахсоне ки саховатманде ки ба ҳамин кор саҳм доштанд. аз барои худо дар роҳи худо ягон музду меҳнат ягон кас мо талаб накунем, ба ягон каса музд надодем. марда ки ҳамқа бурӣ надодем, як тамина ясмаш надодем.
ایشم گفته گفت در آرزوی خدای خیلی کسی که میبونیم واسه ما حواسا و دیگه نه این کوپه که شما رو نمیکردیم نمیمورده هم آرزو است که شمانی امره ما همین خیلی تشکیلش کنه تیارش کنه توی بز بازیش بده مردم خسن زندگی کنه هیچ دیگه این از جمشید خوجه دگان گپ داشته باشه در دوره ما گپ داریم گذاشتیم سوخ و خورشید و سوی خب خورشیده ای دوره سیوز ای دوره بابید ای دوره بود در اثر پران بالا یاد داره که مردم هم خیلی کار کرده نیست نه با خیلی اگه محجوب اینو وای کردیم ای مردم کرده خدا بسیارتر خرسنج دیگن که یک شده شوی پول امروز بالا پول دا میدوند میروند میاد من در او جواب پاشیدم در کارو تا اینجا همش خوی دویه یادم میاد نه دیگه شه خیلی چند سال دوام کرد صدیقی علم فن ترسون کی بیاد لوا خوش گرفتی؟ رنگ دن تمام بره نه چیه بره سازی رو برای شما کوپری که نو رحمت اصلا خوبی شومدن یه بچه لالی اگون دیگه نه یه بخش
Çoğumuşun yakay dağlar dinlenir gıdamı hep soğukta da dinlenmiş. Bu yoldan iki boşu. نه اولی منتج منو بعد گپ میزنم دکتر کیما میگویی رحمت الله دموت هم میگویی حاجی دولت خدت يوما او تبدي ما اوسه سلام علیکم مردم پیته سازه کنده برادران عزیز زنده باشه که نوارهای ما رو تماشا کرده خداوند خیر مردم قبول کنه زنده باشه باز یک بار دیگر در امان الله باشه تا بازدید فراموش نکنید لایک زیر کنید و دیگران هم رسونید خیر تا بازدید